ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футбол. Шуморо даъват мекунем ба тамошои бозии байни дастаҳои Равшани Зафаробод ва Истиқлоли Душанбе ки ин дастаҳо дар дораи рақобатҳои бозиҳои ба таъхир гузошта шудаи даври нуҳуми Лигаи олии футболи Тоҷикистон имрӯз санаи 21 июн бо ҳам рақобат мекунанд. Ин бозӣ дар шаҳри бостонии Хуҷанд дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти Тоҷикистон барпо мешавад ки одатан макони баргузории бозиҳои хонагии дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд аст, аммо бо сабаби он ки Хуҷанд ин шабу рӯз тайёрӣ дида истодаст барои иштирок дар ҷоми конференсияи футболи Осиё ва аллакай ба ҷумҳурии Қирғизистон сафарбар шудааст ва онҷо дар рақобатҳо иштирок мекунад. Бозиҳои хонагии худро як муддат мумкин аст дастаи Равшани Зафаробод дар ҳамин майдон доир кунад. Албатта як муддат танаффус буд дар рақобатҳои Лигаи олии футболи кишвар. Инам бо он сабаб ки тими миллии кишварамон дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиёӣ ба футбол иштирок мекард ва бисёр шарафмандона онҳо ҳунарнамоӣ карданд дар гурӯҳи худ ки онҷо ҳамроҳ бо Сингапуру, Мянмар ва Қирғизистон қарор доштем. Мо ҷои аввалро ишғол кардем ва барои бори аввал дар тарихи худ ба ҷоми Осиё баромадем. Ҳамзамон бо ин рақобати мунтахаби ҷавонони то 23 солаи кишварро ҳам мо дар мусобиқаи ҷоми Осиё ба футбол дидем, вале мутаассифона онҷо албатта натиҷаҳо хуб нашуд ва акнун ин танаффус чӣ тавре мебинем хотима меёбад ва рақобатҳои бошгоҳӣ дигарбора аз сар гирифта мешаванд дар Лигаи олӣ. Но гуфта намонад ки дар давоми рӯзҳои баъдӣ ҳам баргузории баъзе аз рақобатҳои дигар дар нақша аст ва ҳамзамон бо ин боз ҳам месазад ёдовар шавам ки бо сабаби он ки ду бошгоҳамон дар мусобиқаи ҷоми конференсияи футболи Осиё иштирок мекунанд, мо дида истодаем ки инҷо дар баргузории рақобатҳо баъзе аз тағйироту дигаргуниҳо албатта ба назар мерасад. Хуб, дар бораи тағйиротҳо ва ҳайъатҳои ҳар ду даста каме баъдтар истода мегузорам ва танҳо чизи қобили таваҷҷӯҳ ин аст ки дар танаффуси дар танаффусе ки албатта аллакай сипарӣ шуд, мо як тағйироти мураббигиро дидем дар бошгоҳи Равшани Зафаробод ва Назиршоҳ Ризомов ки қаблан дар бошгоҳи Душанбе ба ҳайси сармураббӣ фаъолият мекард, ҳидояти дастаи мазкурро бар дошт гирифт ва акнун ӯ сармураббии нави дастаи Равшани Зафаробод аст ба ҷои Раҳматулло Фузайлов ва кӯшиш мекунад ҳамроҳи дастаи наваш албатта барои беҳтар кардани натиҷаҳо дар Лигаи олӣ мубориза барад. Садои штаки довар баланд шуд ва бозӣ аз маркази майдон оғоз мешавад. Имрӯз дастаи мизбон Равшани Зафаробод албатта бо пиранҳои ранги сурх бозӣ хоҳад кард ва истиқлолиҳо ки дар меҳмонӣ бозӣ мекунанд либосҳои сафедро вобар карданд. биёед акнун дар аввал ба ҳайъатҳои ҳар ду даста назар андозем. Аз дастаи мизбон шурӯъ мекунем. Имрӯз дар хади дарвоза Муҳриддин Ахмедов бозӣ мекунад. ӯ бо рақами 35 ҳунарнамоӣ карда истодааст. Дар майдон муҳофизатгарон ба тартиби зайл ҷо гирифтанд. рақами 21 Умед Одинаев, рақами 4 Эраҷ Раҷабов, рақами 17 Мавлонҷон Исмоилов ва рақами 24 Ҷавоҳир Ғайбуллоев. дар хати ним муҳофиза Беҳрӯз Дусмуродов, рақами 27, рақами 8 Хурсанмурод Ҷумаев, рақами 2 Зуфарҷон Акбаралиев, рақами 7 Азимҷон Мавлонов, рақами 10 Парвизҷон Деҳқонов ва рақами 11 Бахтиёр Зарипов. Сармураббии даста Назиршоҳ Ризомов ки болотар дар мавридаш гуфта гузаштем. имрӯз бо тани ҷойгиршавии 4-4-2 онҳо ба майдон баромаданд ва ҳайати дастаи Истиқлол бошад барои бозии имрӯза ба таври зайл аст. дар хати дарвоза Рустам Ятимов, рақами 1 бозӣ мекунад. футболбозоне ки дар майдон ҳастанд инҳо Владислав Касминин, рақами 17, рақами 44 Никита Чичерин, рақами 19 капитани даста Аҳтам Назаров ва ҳамчунин Алиҷон Кароматуллозода бо рақами 23 муҳофизатгари дигар ва Муҳаммадҷон Раҳимов бо рақами 7 майдондорӣ карда истоданд. онҳо ду нафаре ҳастанд ки аз канорҳо бештар ҳаракат мекунанд. дар маркази майдон Муҳаммад Исоев, рақами 77, рақами 70 Шаҳром Сулаймонов ва рақами 84 Ислом Зоиров ҳастанд. дар хати ҳамла бошад Рустам Зоиров, рақами 9 ва рақами 11 Шервонӣ Мабадшоев мебошанд. сармураббии даста Виталий Левченко аст, мураббии бисёр ботаҷриба ки давоми солҳои охир ба тими Истиқлол роҳбарӣ мекунад.
гурӯҳи доварон барои қазоват кардани ин бозӣ дар ҳайати зерин ҷалб шуданд. довари асосӣ Абдулло Давлатов аз ноҳияи шаҳри Нав аст, ба ӯ Акмал Буриев аз шаҳри Турсунзода ва Вафо Қараев аз ноҳияи шаҳри Нав кӯмак мерасонанд. довари эҳтиётӣ Бахтиёр Комилов аз шаҳри Кӯлоб мебошад. нозири доварон Рустам Абдуллоев аз Душанбе ва комиссари бозӣ Асрор Шораҷабов аз шаҳри Истарафшан. бисёр болотар ишора кардам, худи бозӣ дар шаҳри Хуҷанд доир шуда истодааст дар варзишгоҳи бисолакии истиқлолияти кишвар. инҷо кӯшиши ба ҳамла гузаштанд ва қоидаи бозӣ вайрон мешавад нисбат ба Рустам Соиров. довар бо вуҷуди он ки андаке инҷо қоида вайронкунӣ буд, зуд рафти бозиро манъ карда истодааст. бори дигар метавонед бубинед паси Аҳтам Назаров ба ҳамдастааш ва инҷо ҳамон лаҳзаи стандартие ки ба вуқӯъ пайваста буд ягон хавфу хатари ҷиддӣ ба назар нарасид ва инҷо акнун зимни ба ҳуҷум гузаштанд. боз ҳам як дафъаи дигар нисбат ба Рустам Соиров қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. гуфта намонад ки дар баробари бозии имрӯза ҳамчунин як рақобати дигар бошад ки дастаҳои Равшани шаҳри Кӯлоб ва файзканди бозе ҳам ҳамин лаҳзаҳо ҷараён дорад ва пагоҳ боз як бозии дигари ба таъхир гузошта шудаи даври нуҳум бо иштироки дастаҳои Истарафшан ва Эсхата ҳам барпо мешавад ва бо ҳамин албатта рақобатҳои даври нуҳум хотима меёбанд. айни замон ин ду даста бинандагони гиромӣ дар ҷадвали мусобиқа дастаҳое ҳастанд ки бо ҳам ҳамсоя мебошанд. ҳоло зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Истиқлол аст. Шаҳром Сулаймонов барои иҷрои зарба тайёрӣ мебинад. рисони тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва дар ин ҳолат чӣ тавр мебинед футболбозони дастаи Равшани Зафаробод кӯшиш карда истоданд ки ин ҳолат бартараф шавад ва аз ӯдаи кор ҳам мебаранд. рисоли навбатии тӯб ба канори рост буд зимни ташкил шудани ҳуҷуми навбатӣ аз сӯи футболбозони Истиқлол, аммо чӣ тавре дидем ин ҳолат бартараф шуд ва ҳоло дар маркази майдон футболбозони Равшан тӯбро гирифта кӯшиш карда истоданд ки ба ҳуҷум гузаранд, аммо чӣ тавре мебинем дар ибтидои рақобати имрӯза зимни роҳандозии ҳамлаҳои худ онҳо дучори мушкилӣ ҳастанд. месазад ёдовар шавам ки дастаи Равшани Зафаробод то ҳамин бозӣ шумораи имтиёзҳояш дар қиёс бо Истиқлол бештар ҳам буд, ҳарчанд ин чандон намоён нест. инҷо гузариши бисёр хуб аз ҷониби Аҳтам Назаров, партофти тӯб аз сӯи ӯ ва ҳисоб кушода мешавад. бинандагони гиромӣ, аллакай дақиқаи 11-уми бозӣ аст ва футболбозе ки бо рақами 11 бозӣ мекунад Шервонӣ Маҳбатшоев ба задани гол муваффақ мешавад. Шервонӣ умуман айни замон дар ҳолати бениҳоят хуби ҷисмонӣ қарор дорад. ин чизро бозиҳои бисёр хубу боварибахши ӯ дар ҳайати тими миллии кишвар ҳам тасдиқ кард ва инак боз дар ҳайати дастаи Истиқлол ба задани гол ҳам муваффақ шуда истодааст дар аввалин бозие ки ин тим баъд аз танаффус барпо мекунад. бори дигар метавонед бубинед ин ҳолате ки Аҳтам Назаров гузариши бисёр хубе дошт аз канори чап ва маҳз фаулии капитан инҷо ин ҳолатро ба вуҷуд меорад. баъдан дифоъгарони марказии тими Равшани Зафаробод албатта мавқеиятро аз даст доданд. касе монеи Шервонӣ Маҳбатшоев нашуд ва ӯ ба задани гол даст меёбад.
ба ин тартиб ҳисоб шуда шуд дар дақиқаи 11-уми бозӣ ва футболбозони тими Истиқлол акнун ба пеш мебаранд ва боз дар ҳол бубинед онҳо фишор оварда кӯшиш карда истоданд ки барои ташкил кардани ҳамлаҳои навбатӣ ҳам имконият пайдо кунанд. Хуб, Равшани Зафаробод то ҳамин бозӣ 6 имтиёз дошт, аз 9 бозӣ доир кардааш. Албатта дар ин байн бояд бигӯям ки дар рақобатҳои аз 8 бозӣ доир кардааш. Дар рақобатҳои қаблан доир карда ҳамагӣ 1 пирӯзӣ ва 3 мусовӣ дар ҳисоби ин тим ба қайд гирифта шуд ва айни замон онҳо дар ҷадвали мусобиқа зинаи 8-умро ишғол мекунанд. Поинтар аз онҳо Истиқлол қарор дошт бо 5 имтиёз ва онҳо ҳамагӣ 4 бозӣ доир карданд ки дар рафти он бозиҳо аз ҷониби дастаи шаҳри Душанбе ҳамагӣ 1 пирӯзӣ ва 3 мусовӣ ба қайд гирифта шуд. Инҷо фурсат дода намешавад ба Рустам Соиров, ҳарчанд Рустам ишора карда истодааст ки бозӣ бо дастам буд аз сӯи дифоъгари тими Равшани Зафаробод, аммо чӣ тавре мебинед ин ҳолат ба он тарзе ки албатта Рустам ишора мекунад дида нашуд. Аз ин хотир довар иҷозат дода истодааст ки бозӣ идома ёбад. андаке нофаҳмӣ акнун байни футболбозони дастаи Истиқлол ва ҳолати қаблиро бори дигар мебинем. Инҷо ба даст не мумкин каме ба китфи футболбози дастаи Равшани Зафаробод тӯб расида, баъдан андаке поинтар ҳам рафт ва чун дар ҳолати ҷаҳидан қарор дошт футболбози мазкур, мумкин аст аз ин хотир чунин расиш ба вуҷуд омад. Шербони Мамадшоев, Шаҳром Сулаймонов, Осам Мамадшоев ва инҷо зарбаи задаи ӯ акнун чӣ тавре мебинед бо расиш ба футболбози ҳариф аз майдон берун мешавад. Муҳаммадҷон Раҳимов барои иҷрои зарбаи кунҷи албатта тайёр дида истодааст. ҳоло ирсоли тӯб ва муваффақияти навбатиро ҳам метавонанд ба даст оранд футболбозони дастаи Истиқлол. Инҷо бубинед акнун аз ин ҳолат ҳатто ба онҳо муяссар мешавад ки ҷониби дарвозаи ҳариф зарба зананд. бори дигар ин ҳолатро метавонед бубинед. Шервони Мамадшоев ирсоли тӯбро анҷом дод ва баъдан зарба чӣ тавре мебинед аз сӯи Шаҳром Сулаймонов иҷро шуд. албатта дастаи Равшани Зафаробод бо он имкониятҳо ва зарфиятҳое ки дорад шояд қобилияти зиёди гӯем қобилияти ҷиддӣ нишон додан ба Истиқлолро надошта бошад. аммо ин як бозӣ аст ва ҳатто лаҳзаҳое метавонанд бошанд дар ҷарони ҳамин бозӣ ки фурсатҳои бисёр хуберо барои дастаи мизбон ҳам ба вуҷуд меорад, то ин ки онҳо дар рақобати имрӯза дар баробари Истиқлол бо истифода бурдан аз чунин имкониятҳои худ то ҷое муваффақ шаванд ва андаке ҳам бошад дар қалби мухлисони худ як оташаки умеду орзуро бедор нигоҳ доранд. аммо дар оғози бозӣ чунин ҳолатро мо аз сӯи дастаи мизбон ҳоло намебинем. Ба ҳар ҳол даста бояд бигӯям ки имрӯз мизбони исмӣ аст то ҷое, ба он хотире ки бозӣ андаке дуртар аз ноҳияи Зафаробод сурат гирифта истодааст. ҳарчанд мухлисони ашаддӣ фикр дорам барояшон бояд ин ягон монеъ набошад. онҳо барои тамошои ин бозӣ, барои дастгирӣ кардани тими худ ҳатман агар фурсат дошта бошанд меоянд ва аз наздик тими худро ҳаводорӣ мекунанд. аммо онҳое ки чунин имконият надоранд, иманзор метавонанд тавассути шабакаи телевизионии мо ҷараёни ин рақобатро тамошо кунанд. фурсате буд барои Парвизҷон Деҳқонов, аммо ӯ муддати тӯлонӣ
чашм ба ҳаво буд. дар натиҷа чӣ тавре дидем зуд дифогари ҳариф аз назди тӯбро мегирад. Никита Чичерин бо сам тӯбро ба канори рост бармегардонад. Алиҷон Кароматуллозода Шаҳром Сулаймонов мисли тӯб ба сӯи ба канори рост буд, аммо бенатиҷа. Ва инҷо акнун гузариши навбати Ислом Зоировро ҳам мебинем, ки дар идомаи кор албатта барои дастаи Истиқлол ҳеҷ натиҷаеро таъмин карда натавонист. Ногуфта намонад, ки бинандагони гиромӣ дастаи Истиқлол дар се бозии қаблан доир кардааш як пирӯзӣ дошт дар баробари Регатадаст бо ҳисоби 3-1 ва дар ду бозии дигар аз ҷумла бо Хуҷанд 1-1 ва ҳамчунин бо тими Хатлон ҳам бо ҳамин ҳисоб рақобати худро ҷамъбаст кард. ҷолиб ин аст, ки дар бозиҳое ки мусовӣ кардан истиқлолиҳо дар ҳардуаш ҳам танҳо дар охир омада ҳисобро онҳо баробар намуданд ва ҳатто ҷое метавон гуфт, ки аз бохт худро наҷот доданд. ҷои рисоли тӯб ба канори рост, аммо Муҳаммадҷон Раҳимов фурсати қабули тӯбро надошт. Акнун ӯ бо тӯб аст, ирсоли тӯб ба сӯи ӯ бенатиҷа ва кӯшиши дигари футболбозони дастаи меҳмон, аммо ин маротиб зарбаи задаи Ислом Зоиров бартараф мешавад. Дар тӯбрабои бозам футболбозони Истиқлол пешдастӣ мекунанд, аммо имкони идома додани ҳамла барои онҳо инҷо пайдо нашуд. танаффуси дар пешти сода вобаста ба оне ки боз ду бошгоҳи дигари мо дар мусобиқаҳои конфедератсияи футболи осиё иштирок мекунанд, ҷоми конфедератсияи футболи осиё иштирок мекунанд. имкон медиҳад баъзе аз рақобатҳое ки қаблан ба таъхир андохта шуда буданд дар ин байн сурат гиранд. аз ҷумла бояд бигӯям, ки маҳз Истиқлол як қатор аз бозиҳои худро доир накардааст ва аз эҳтимол дур нест, ки давоми боз рӯзҳои баъдӣ ҳам мо як қатор аз бозиҳои ин тимро бубинем. ҳоло Рустам Соиров пасию ва бубинед бо Шервони Мабачеван дар якдигар бозӣ кардан мехостанд, вале муваффақ нашуданд онҳо. агар тибқи нақша бигирем, пас Истиқлол боз ҳам бо Равшани Зафаробод рӯбарӯ мешавад ва ин маротиб рӯзи 26 июн, яъне якшанбеи ҳамин ҳафта аллакай баргузории рақобати дигари ин ду даста дар назар аст ва ин аллакай дар доираи марҳилаи дуюми чемпионат мешавад бозии онҳо. агар тибқи нақшаи қаблан тасдиқ шуда таваҷҷӯҳ кунем ба рӯйхати бозиҳое ки Истиқлол мебояд дуир кунад. Муха, ты не здесь, Муха! Вот трав, Муха, вот трав, вот играет. Апсайд, хар внимательно. Зика. Здоров. тӯбрабои бисёр ҳам хуб, боз ҳам инҷо Аҳтам Назаров фаъолии худро нишон медиҳад, аммо ҳамдастааш дар идома ин фурсати ба вуҷуд овардаи капитанро истифода бурда натавонистанд. андаке тӯбро аз худ дуртар раҳо кард капитани дастаи Равшани Зафаробод Ҳусан Мурод Ҷумаев. воқеан ҳам ба он ташаббускорие ки ӯ дар футболи кишвар нишон дод месазад. Аҳсан гуфт инҷо ҳуҷуми навбатии Истиқлолро метавонем бубинем. имконият ҳаст ва Аҳтам Назаров зарба мезанад, аммо садгузории саривақтии дифогари ҳариф имкон намедиҳад то ин ки капитани дастаи Истиқлол зарбаи ростеро ба қайд гирад. хуб, довар ҳоло ба назди худ футболбози тими Равшани Зафарободро даъват карда истода аз корти зард нишон медиҳад. ин ба он хотирест, ки чанд лаҳза пештар аз ин қоида вайронкунӣ бисёр дағал аз ҷониби Ҷавоҳир Ғайбуллоев ба назар расида буд. легионери узбек дар анамин
ҳолате ки андар якдигар бозӣ мекарданд футболгузони Истиқлол қоидаи бозиро бисёр дахалона вайрон кард ки худи шумо ҳам ин чизро дидед. Ва лаҳзае ки садгузорӣ сурат гирифт Беҳрӯз Дусмуродов будааст ки дар ҳамон лаҳза монеи зарбаи Ахтам Назаров шуд. Хуб боз ҳам вазъияти стандартӣ ва дар назди тӯб ки тавре мебинем бештари вақт ҳоло Муҳаммадҷон Раҳимов аст. ин дафъа ба назарам рост мехост ҷониби дарвоза бевосита тӯбро равон кунад Муҳаммадҷон, аммо футболбози ҳариф ин ҳолатро рафт кард. мавҷи дуюми ҳуҷуми Истиқлолро дидан ҳамон мумкин агар инҷо тӯбро қабул карда тавонад Шервонӣ. ва бибинед чӣ гуна прессинги хуб аз сӯи Истиқлол дида мешавад. онҳо дар гирду атрофи ҷаримагоҳи ҳариф баъд аз он ки тӯбро аз даст медиҳанд дар як oni воҳид боз тӯбро ба худ бармегардонанд ва ин боис бар он шуда истодааст ки инчунин дар ҳамбарҳамӣ дар наздикӣ ва гирду атрофи ҷаримагоҳи дастаи Равшани Зафаробод ба назар расад. барои он ки хавфу хатарро онҳо дур кунанд лозим аст ки андаке боварибахш бозӣ кунанд дар назди ҷаримагоҳи худ ва ҳадди ақал тӯбҳоро дуртар кунанд то ин ки имкон надиҳанд зуд истиқлолиҳо дигар бора ба ҳуҷум гузаранд. ба ин тартиб мумкин аст барои дифоъгарон фишор андаке ҳам бошад кам карда шавад ва боз ҳам барои чанд лаҳзаи баъдӣ дар назди дарвозаи Равшани Зафаробод хавфу хатари муайяне ба вуҷуд наояд. аммо агар ба ин минвол бисёр заифона бозиро давом диҳанд пас Истиқлол ҳоло метавонад боз фурсатҳои дигари худро беҳтар истифода барад. аз ин чиз бояд дастаи Равшани Зафаробод албатта бояд эҳтиёт кунад. қудрат ва тавоноии ҳайат ва бозие ки Истиқлол дорад барои онҳо ҳам албатта пӯшида нест. ин лаҳза акнун андаке қоидаи бозӣ ҳам вайрон мешавад аз сӯи футболбози дастаи Истиқлол. бори дигар метавонед бубинед Владислав Касминин қоидаи бозиро вайрон кард. агар ба рӯйхати охирин бозиҳое ки дастаи Равшани Зафаробод доир кард таваҷҷӯҳ кунем, бори охир онҳо рӯзи 18 май вориди майдон шуда буданд, яъне беш аз як моҳ пештар аз ин ва бозии охиринашон бо Хатлон буд дар сафар ки онҷо 1-0 онҳо дучори бохт шуданд. довар ишора карда истодааст ки бозӣ бояд давом ёбад, ҳарчанд онҷо эътирозҳо ҳам нисбат ба он ҳаст ки қоидаи бозӣ вайрон шуда буд, вале бетаваҷҷӯҳи довар сурат гирифт. аут инҷо ба фоидаи дастаи мизбон аст. аз инҷо Мавлонов зуд тӯбро ба бозӣ даровард. ҳамдастаҳои дигараш акнун талош мекунанд ки ин ҳуҷумро давом диҳанд ва боз ҳам аут ба фоидаи дастаи мизбон ба назар мерасад. дастаи Равшани Зафаробод ягона ғалабаи худро дар мавсими кунунӣ дар баробари Иса Равшан ба даст овард. онҳо инчунин дар сафар бо Равшани Кулоб мусови бозӣ карданд ва ҳамчунин бо Эсхатаи Хуҷанд бозиҳояшонро мусови ҷамъ баста буданд.
акнун маълум аст ки равшан бо ҳамроҳии истарафшан ду дастае мебошанд ки дар минтақаи хавфноки ҷадвали мусобиқа қарор мегиранд. аз ин хотир ба онҳо лозим меояд то ин ки дар даврҳои баъди ҷиҳати баромадан аз ин мавқеъ талоши бештар кунанд. Ахтам Назаров, Шаҳром Сулаймонов, инҷо имконият Шервони Мамадшоев зарба мезанад, аммо зарбаи ӯро бартараф карданд. боз як фурсати дигар мумкин ба вуҷуд ояд. ислом Зоиров, вале паси хато аз ҷониби ӯ ва футболбозони дастаи Равшани Зафаробод ҳам зуд тӯбро аз даст медиҳанд ки онҷо Парвиз Деҳқонов ба чунин хато роҳ дод. ҳоло як фурсати дигар барои дастаи меҳмон ва бубинед боз ҳам чӣ гуна ирсолҳои бисёр хубе аз канори чап ба дохили ҷаримагоҳ равон карда мешавад ва ин маротиб ҳам дар нақши нафаре ки мебоист ин ҳамларо нуқта гузорад Шервони Мамадшоев пайдо мешавад. Капитани даста ирсоли тӯбро анҷом медиҳад ва боз ҳам бисёр мувофиқи хуб, аммо зарбаи задаи Шервони Мамадшоев андаке хато рафт. ҳайати дастаи Истиқлол ҷиҳати омодагӣ ба ин бозӣ давоми рӯзҳои охир дар ҳоло биёед ба ин ҳуҷум таваҷҷӯҳ кунем. гузариши бисёр хуби Ислом Зоиров тавассути канори чап, аммо дар ниҳояти кор ба ӯ фурсат дода нашуд то ин ки партофти тӯбро анҷом диҳад. зарбаи кунҷӣ ба ҳар ҳол ба фоидаи дастаи Истиқлол аст. Шаҳром Сулаймонов ирсоли тӯб аз сӯи ӯ ва инҷо муборизаи футболбозони ҳар ду даста буд. дастаи мизбон ҳаракат карда истодааст ки ин фурсат бартараф шавад. Ахтам Назаров, Муҳаммад Исоев, инҷо пас аз сӯи Касминин ба самти чап буд. акнун Сулаймонов ирсоли навбатии тӯбро анҷом медиҳад. фурсати зарбазанӣ пайдо мешавад ё на? Муҳаммадҷон Раҳимов зарбаи ӯ ва дарвозабон бартараф кард ин ҳолатро. бисёр ҳам хуб ҳаракат кард Муҳриддин Ахмедов. маҳз ӯ буд ки аз удаи рафт кардани ин ҳолат баромад. бори дигар метавонед бубинед. зарба бо пои рост иҷро мешавад ва дарвозабон ин ҳолатро бартараф мекунад. зарбаи кунҷи навбатиро зуд ба бозӣ даровардан. инак акнун ирсоли тӯбро ҳам мебинем ва дарвозабон дар ин ҳолат тӯбро аз дасташ раҳо кард. мутаассифона барои ӯ бисёр ҳолати мушкил буд. ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлол бошад идома дорад. Ахтам Назаров партофти навбатии тӯб аз сӯи ба канори муқобил, аммо ин ҳолатро ҳоло бозигарони Равшани Зафаробод бартараф карда истоданд. ин лаҳзаҳо албатта ба онҳо ҳам бозии бисёр хуби даставӣ лозим аст. тартибу низомро бояд нигоҳ доранд. ба ислоҳ ҳамон хатҳо ё линияҳо нигоҳ дошта шавад зимни мавқеъгирӣ аз сӯи ҳам ним муҳофизатгарон ва ҳам дифоъгарон ва тавонанд дар якҷоягӣ ин фишори зиёде ки ҳоло ҷониби дарвозаи онҳо равона шудааст аз сӯи Истиқлол бартараф кунанд. то куҷо муваффақ мешаванд албатта вақт нишон медиҳад. Истиқлол дар баъзе аз ҳолатҳо фишорро бениҳоят зиёд карда истодааст ва яке пас дигаре фурсатҳои бисёр хуби голзанӣ барои онҳо ба вуҷуд меояд.
البته از ابتدا هم معلوم بود که روشن بیشتر در جریان بازی امروز به همین ترتیب رقابت خواهد کرد، ولی باید در کار دفاعی سرجمانه حرکت کنند. آنها شاید در این مورد اندک برایشان آسان هم میشود. دوبار اجازه میدهد که بازی دوام یابد و این لحظه اکنون چمتوب رو مخصوص فوتبالبازی دسته روشن ظفرآباد از میدان بیرون کرد. اشاره به آن است که با یکی از فوتبالبازان تیم میزبان یوری تیبی لازم است. چطور میبینیم اینجا با اسماعیلوف یوری تیبی هم لازم نشد. از نظرها به هر حال ناپدید ماند در حالت قبلی محافظتگر مولان جون اسماعیلوف، چون عیناً حالتی که با او اتفاق افتاد ما ندیدیم. حالا در صحنه دوم تکراری این چیز را دیدن امکان پذیر است. خوب شما میبینید ضمن حرکت خود نیکیتا چیچرین که تحت رقم 44 بازی میکند به نظرم بیرون از قاعده حرکت کرد و مخصوص نسبت به حریف چون عمل رو روا دید اندک اطلاع داد بودستانش. در نتیجه دیدیم که اسماعیلوف به زمین افتید و امکان پیدا نکرد که مبارزه برد در وضعیت استانداردی قبلی. یکی از هجوم‌هایی که با اشتراک دسته روشن ظفرآباد امکان پذیر بود ببینیم، اما در نزدیکی جریمه‌گاه دسته استقلال که اون از بین می‌رود. مربی بسیار خوب اکنون از سوی فوتبالبازان دسته روشن، اما در ادامه این حمله آنها موفق شده نتوانستند. هرچند اگر کمی با منطقه خالی مانده کنار چپ پرتوفت بلند نکتر البته اجرا کرده میشد، ممکن بود آنجا فوتبالبازی که البته تلاش میکرد دویده یک کلوچ کرده به توپ برسد و بعدا فرصت ادامه دادن حمله رو پیدا نمود. اما چون این گونه ارسال توپ رو ندیدیم، همون فرصت قبلی با آسانی برطرف می شود. خب تا این لحظه البته در تشکیل کردن حمله ها دسته روشن ظفرآباد در برابر استقلال حالا چندان موفق هم نیست، ولی طول چند دقیقه اخیر با آنها اندکی میسر شد که خوف و خطر را از نظر روزه خود دور کنند و اینجا عکس الهجومی بسیار خوبی رو میتوانیم ببینیم توسط کنار چپ. در این لحظه گزارش فوتبالباز دسته روشن، اما داورچی اشاره میکند قاعده بازی بیرون شد میگوید او و اشاره به اون است که نیکیتا چیچرین اینجا بیرون از قاعده حرکت کرد. بار دیگر میتوانید ببینید. بله در صحنه تکراری این چیز رو اکنون ما دیدیم. در حالت اول وقتی مبارزه دو ورزشکار صورت گرفت چون این حالت به نظر نرسید، اما داور واقعا بسیار خوب بها داده توانست این حالت رو. وضعیت استانداردی است با فایده دسته روشن ظفرآباد. این امکانیت البته برای آنها به حساب میرود و حالا خواهیم دید که از این فرصتی داشتهشان چگونه استفاده میبرند. کاپیتان دسته خورسند مراد جمعیف در نزدیک توپ است. ضربه او راست جانب دروازه و در این حالت چطور میبینیم رستم یتیم فرچند ابتدا توپ رو از دستش رها کرد، ولی بعداً زود توانست آن رو باز به دست گیرد و با همین این فرصت رو از بین برد.
خب این لحظه به نظرم صدای سرمربی دسته روشن ظفرآباد نظیر شوریزوموف به گوش میرسد، چون او اشاره کرده شده است از کاپیتان دسته که او در پیش بگذار باقی ماند و بعضی از فوتبالبازان دیگر قفوتر آمده به او کمک کنند. توپ را با این نوبتی از سوی فوتبالبازان دسته روشن ظفرآباد است و این لحظه اکنون باز هم ببینید فرصتی نوبتی ممکن بود برای آنها پیدا شود، ولی علی جان کرامت‌الله زاده دفاعگری جوانی تیم استقلال این حالت را برطرف کرد. ضربه کنجی اکنون با فایده دسته میزبان است. در حالت قبلی از وضعیت استانداردی اگر ضربه راست اجرا شده باشد، اینجا به نظرم دیگر چنین فرصت نیست. به هر حال خواهیم دید که پرویز جان دهقانوف چگونه از این وضعیت استانداردی استفاده میبرد. ارسال توپ به سوی او، ولی همدستهایش اینجا بغیر از آن که تنها اوت کار کنند دیگر هیچ امکانی ادامه دادن این حمله را نداشتند. شاید اکنون یک هجوم بسیار خوبی فوتبالبازان دسته روشن ظفرآباد را هم ببینیم. توپ در اختیار آنها باقی ماند. اینجا اکنون ارسال توپ مبارزه دوام دارد و کوشش ضربه زنی هم هست، اما معلوم میشود که پیشتر از آن افساید بوده است و حالت نوبازی وجود داشتنش را چطور میبینیم. اکنون داوری مرکز هم زود به اعتبار میگیرد، ولی همزمان با این برای به ترتیب در آوردن عمل و حرکتی بعضی از فوتبالبازان اینجا مجبور است عبدالله دولتов دخالت کند. این حالت را بار دیگر میتوانید ببینید. خب فوتبالبازی که با رقم 27 حرکت کرده ایستاده است، این بهروز دوستمرادov است. محض او در حالت افساید قرار داشت. اصلا باید بگویم که با این بازی دسته روشن ظفرآباد با همه هیئت پره خود، یعنی در نظر دارم هیئت به اصطلاح اپتیمالی خود در هیئت اولیه ورودی میدان شد، چون هر چهار لیگانر از دقیقه اول به میدان برآمدند و اینجا اکنون ببینید که فوتبالبازان دسته استقلال هم در چند دقیقه اخیر که چندان زیاد حمله نمیکردند فاول شدند. باز یک ارسال دیگری توپ و این حالت اکنون برطرف میشود. و از فوتبالبازان محلی هم البته سرمربی نو که دوام هفته اخیر با این تیم کار کرده ایستاده است و خلاصه اومد که بهترین ها اونهایی که امکان بازی کردن را دارند در میدان و از اونهایی هستند که امروز از دقیقه اول وارد میدان شدند. فرصتی نوبتی اینجا افساید نیست، مگر افساید هست البته و اینجا اکنون رفت هجوم دسته استقلال هم با اعتبار گرفتن نمی شود. یک بار دیگر ببینیم لحظه که ارسال توپ انجام داده شد، البته که وجود داشتن افساید با کسی پینگون هم نبود. در مورد استقلال گفتیم که دوام روزهای اخیر اصلا وقت هم باید تیم منتخبی جوانان تا 23 ساله و هم باید منتخبی اساسی کشورمان تعداد زیادی فوتبالبازان تیم استقلال سفربر شده بودند. بازیکنان باقی مانده مخصوصا لیگانرها و آن گروه فوتبالبازان محلی که باقی ماندند در یک جایگی با هیئت بعضی از فوتبالبازان جوانی صاحب استعداد که در آینده میتوانند به تیم اساسی استقلال جلب شوند در تمرین‌ها اشتراک می‌کردند و روزهای اخیر وقت هیئت تیم ملی کشور هم برگشت از کرگیزستان، اینجا قاعده بازی ویران شد. در برابر رستم سویرف چطور می‌بینید به خطا راه داد محافظتگری بسیار با تجربه ایرج رجبov و با ایرج همزمان با این کارت زرد هم نشان داده میشد. ایرج قبلا هم شرف دسته استقلال رو دفاع کرده بود و بعدا باز کارنامه ورزشی او در هیئت باشگاه‌های دیگری ادامه یافت. مفصوف اشتراکچی جام جهان میانی نورسانی تا 17 ساله در سال 2007 است و بعدا اگر خطا نکنم تا سال 2015 پیوسته به هیئت تیم ملی کشورمان هم جلب میشد ایرج رجبov. خب اینجا اکنون قاعده بازی از سوی او ویران شد و به این خاطر ضربه جریمه‌ای تعیین می شود. خوب چطور می‌بینیم اسلام زویرف در نزد توپ است.
пас медиҳад. Шаҳром Сулаймонов бо тӯб, имкони зарбазанӣ ба ӯ дода шуд. Ба ҳар ҳол ин фурсат бартараф шуд ва боз як ҳуҷуми дигар бо иштироки истиқлолиҳо, аммо акнун довар ишора карда истодааст ки рафти бозӣ бояд манъ шавад, ба он хотире ки қоида вайронкунӣ сурат гирифт аз сӯи меҳмонон. бори дигар метавонед бубинед ин лаҳзае ки зарбаи аввал буд бартараф шуд. дар ин лаҳза маълум мешавад ки тӯб ба дасти Муҳаммадҷон Раҳимов расид, аз ин хотир рафти бозиро довар манъ кард. ва Истиқлол давоми рӯзҳои охириш тавре гуфтем дар қароргоҳи худ, яъне дараи зебоманзари алмосии шаҳри Ҳисор тайёрӣ медид. ҳайат ҳоло албатта ба пурраги ҷамъ нашудааст. баъзе аз мушкилиҳои кадрӣ дар ҳайати тими Истиқлол ҳаст. баъзе аз футболбозоне ки дар тими миллӣ бозӣ карда буданд дар рақобати имрӯза барои мисол ба Истиқлол кӯмак карда наметавонанд. аз ҷумла Манучер Ҷалилов, капитани даста, ки имрӯз на дар ҳайати асосӣ ва на дар ҳайати эҳтиётӣ ному насаби ӯро намебинем. Рустамет Соидов албатта инҷо бо тӯб аст. гузариши бисёр хуби ӯ пас медиҳад ба ҳамдастааш, аммо маълум буд ки Шервонӣ дар ҳолати нобозӣ қарор дорад. аз ин хотир инҷо лозим набуд ки акнун ба Шервонӣ пас дода шавад. давоми чанд дақиқаи охир футболбозони тими Равшани Зафаробод ҳам кӯшиш карда истодаанд ки ҳуҷумҳои гӯем мутақобилаеро дар баробари ин ҳамлаҳое ки аз сӯи Истиқлол ба назар мерасад роҳандозӣ кунанд. Ахтам Назаров, паси ӯ, Рустам Соиров бо тӯб ва инҷо бубинед ки дар лаҳзаи охир омада дифоъгар бо рақами 4 Эраҷ Раҷабов ин ҳолатро бартараф кард. бисёр ҳолати мушкил буд албатта барои ҳамдастаҳояш ин ҳолат. Рустам суръати бисёр баланд ҳам дорад. ба таҷрибаи бениҳоят ғанӣ Эраҷ Раҷабов дар ин ҳолат ба ӯ албатта кӯмак ҳам расонд. вақти асосии қисми аввали бозӣ хотима ёфт. ҳоло маълум нест ки чанд дақиқа вақт илова шуд. партофти тӯб ба дохили ҷаримагоҳ аст. мубориза инҷо давом дорад ва зарбаи бисёр ҳам зебо ки дар ниҳояти кор ба ин голи диданӣ оварда мерасонад. Алиҷон Кароматуллозода, муҳофизатгари ҷавони тими Истиқлол, дар дақиқаҳои иловагӣ қисми аввали бозӣ ин гуна голи зебову диданиеро ба ҳадаф мерасонад. воқеан ҳам аҳсан метавонем бигӯем дар ин лаҳзаҳо ба ҳунар ва маҳорати вижаи ин футболбоз ки дар ин ҳолати мушкили мураккаб бо ҳамин усули зебои қайчӣ голро ба ҳадаф расонд. бори дигар бубинеду ҳаловат баред. бисёр зебову диданӣ буд ин гол. бори дигар метавонед таваҷҷӯҳ кунед бинандагони гиромӣ. воқеан дар ҳолати мушкилу мураккаб ин гуна зарба зад ва на дифоъгарон ва на дарвозабон аз удаи садгузорӣ набаромаданд. хуб, бо ҳамин бинандагони гиромӣ қисми аввали рақобати имрӯза ҷамъбаст мешавад. ҳисоб 0-2 ба фоидаи дастаи Истиқлол аст. андаке танаффус мекунем ва баъдан барои тамошои қисми дуюми бозӣ бармегардем. Надя, кроссовки, надо, кого-то.
Один на 3,